тамошобинон дӯсто рафиқо як ваши бисёр мардуми аз сарбалони тоҷикистон як мо дами парки нави душанбе қарор дорем як камтар пештар бест ки оз мухушуб биёя як проблема шид инами чанд тажда шидем ягон туш ягон вай накард иминаним американский гор ки да омада мега шумо курен шуморо мо намемонем шунанда ина шумо чӣ вай мекунед шумо хулосатона бурорен чикор кунем инаму мо ҳатто муомиларо намедонам яъне муомила карда наметавонам мегам эй бачаҳо ту чӣ мода дискриминатсия кардест чӣ мо курем ягон ҷо мо 10 борам дештегем ягон бор вай накунем не динада ташомад шиш раис мода проблема кард ма намемонам кимчи чӣ кору мекунӣ бира бигӯ куҷое мери ҳеҷ кор карда наметавонӣ чӣ кор мекунӣ гав зада гуфта бо тема хулоса ҳамин агар ҳамин видеора ягон кас ки дид метавонед ки ҳамин видеора история кунед вақте ки ҷаноби олӣ мега ки ҷаноби олӣ вақте мега ки нобиноёнам узви комили ҳуқуқи ҷомеаи тоҷикистонанд пас ба кадом вай моро намемонанд мо айхудмон вернием ки мо метонем ҳамин чиза шишта мо да ягон проблема навеша и якум бор нестай ку аи страшни тарош да шиштем лекин имина ҳамин чизда моро намемонанд ки шиштанӣ меган вақте ки ҷаноби олӣ мега ки маъюбон узви ҷудонашавандаи ҷомеаи солиманд хел ино леки гавзаниро ҳатто намедонам ки ҳеҷ кор карда наметавонӣ чӣ кор мекунӣ гав дада ҳеҷ кор карда наметавонӣ ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам кадоме ки ҳамин видеоро тамошо мекунад илтимос ҳамиро падилитса кунед дар ҳамин хулоса як илоҷе шава ки ҳамин як илоҷе шава ки ҳамин ваё бифаҳмад бояд масъулин бифаҳма мехоҳам ки ҳамин масъулин бифаҳмад ҳамин навда қарор дорем иминами ду нафаре ки умуман муносибат ҳамиё намедонанд имина ҳами ду нафар американский горки американский горки сасаҷонҷо моқи хаяки ҷои вайш нест ман ҳамира ман 80 метра шаштагим ба Токио дар Япония ҳамин одам 80 метра ҳамида ман 3-4 бор шидагим барои ҳамин 30 пул ягон чӣ намеша эти защита роҳатун омадам як хел мода дискриминатсия кардем ол ба ҷои ман боши атайти чӣ кор мекунӣ ту намебинӣ мега чӣ мешинидаи бирауҷо наваёж дашин кимчи гуфта ховад чӣ гапай худош ҳамо карусела я багӣ ҳамин қадар мегем бо инем дискриминатсия я бесавод овардиан дар ҷамонҷан ман хоҳиш мекунам масъулини ҳамин парда раса ҳамин видео این ویدیو رو من کور نمیکنم من افیر ولی من همه گروه دا پدلیت میکنم باغ عمر خیامی باغ استراحتی باغ عمر خیام یا یا ما استراحت کنی اومد پندو خدا نمیکسه خب نپا ما جا استراحت کنی اومدیم چی ما جا استراحت کنی اومدیم ای ماشا ما جا من خطا کرد ما جا استراحت کنی اومدیم یا استراحت ما رو گرفتیم نال قدم مونده ای خواهش میکنم من ویدیو را گیره همه دا پدلیت کنه احترام رو خواهش میکنم کسی میبینه مقصد مسئولین این فرق بفهمند که اینو تا کدام درجه را کی بوده میگوزن دستگیری میکنن اون ما درو اومدیم اینا چند تا جمعی ما را دستگیری کرد حتی بعضش ما را بپول شینم کارتا ما نگیریم و هر حال هزار رحمت میگم هزار تشکر میگم برای هم که شرایط نه که این هم خیلی کادرات ما التماس همین کادرات ما التماس و اینک که مایبو را خیلی دیسکریمیناسیا کرده هم عصب نرسد سلامت باشین هزار رحمت درست بکش تمام